тасаввур кунед, бонке аст ки ҳар саҳар ба шумо $86400 интиқол медиҳад. маблағи боқимонда пас аз хароҷоти рӯз ба суратҳисоби рӯзи дигар ворид намешавад. шабона ҳисоб ба сифр барқарор карда мешавад. шумо бо пул чӣ кор мекардед? шояд кӯшиш мекардед ки ҳама чизро то дирами охирин сарф кунед? дар ҳақиқат ҳар яке мо чунин бонк дорем. номи ин бонк вақт аст. ҳар саҳар ба мо кредити $86400 сония дода мешавад. ҳисоб ҳар шаб аз нав барқарор мегардад. қисми боқимонда ба рӯзи дигар ҳисоб карда намешавад. агар шумо онро истифода набаред, талафот танҳо аз они шумост. роҳи бозгашт нест. шумо наметавонед аз рӯзи дигар қарз гиред. мо вазифа дорем ки дар замони ҳозира аз ҳисоби вақте ки дар рӯзи муайян барои мо ҷудо шудааст зиндагӣ кунем. барои фаҳмидани арзиши вақт онеро бояд пурсед ки бо сабаби бемории вазнин ба рӯзгораш соатҳои башумор мондааст. барои фаҳмидани нархи як моҳ аз модаре пурсед ки кӯдаки бармаҳал таваллуд кардааст. барои фаҳмидани қимати як соат аз ошихон пурсед ки интизори мулоқот ҳастанд. барои фаҳмидани нархи як дақиқа шахсеро пурсед ки аз нақлиёт дер мондааст. барои фаҳмидани қадри як сония аз касе пурсед ки аз садамаи нақлиётӣ канорагирӣ кардааст. барои фаҳмидани қимати 101 сония аз соҳиби ҷои дуюм дар кадом як мусобиқаи бонуфуз пурсед. қимати лаҳзаҳоро бояд дарк кунед. он чизе ки дирӯз рӯй дод аллакай таърих мешавад. фардо чӣ мешавад ҳеҷ кас намедонад. вақти худро қадр кунед ва онро хуб истифода баред.